Салом дӯстони азиз, бозам хушомадед ба канали ман. Имрӯза влоги ма сар меша ай рафтани меҳмонӣ. Чанд рӯз шуда буд моя ба меҳмонӣ даъват кардагиян. Имрӯз боша маслиҳат кардем ки мебиёем. Чӣ хеле ки гуфта будум дар видеои пештара, ман дар шаҳри Иркутск қарор дорам. 10 рӯзе ки дар ҳаминҷа ҳастум, бечора додару мора ба ҳар куҷо тамошо ё ки меҳмонӣ мегардонад, то ки зиқ нашавем, то ки шаҳрра ба мо нишон тия. Анам хел дӯстони азиз, дар инҷа боша мо даромадем магазинда. Магазинам ай тоҷикои худмон будай. Хостем айҷа камтар харидорӣ кунем. Чӣ хеле ки ба қавли тоҷико меган расми хуби тоҷиконро гум наку. Яъне ки дасти холӣ наравем меҳмонӣ, ягон чи харидорӣ карда баъд мерем насиб иншоаллоҳ. Чӣ хеле ки мебинем мо расида омадем. Хело ҳам нағз шудем, то бегуниям ҳатто моям намондан рафтан, шаб ҳаминҷа мондем.
من خیلی خونه خورده بگم یا خلش настоящий чубия я خلش و یا сайдингиш خیلی دیر وکړه амира хонаи настоящий бидагай развалюха шикаста рафтага ҷӯштам халус офтаган на офтаган ба хор мен ма машинаи кафе ресторан гостиница кula найди ولی ما اربات هم داریم یکیش که اربات میگن یا کوچه موشینه میگردن
тансият хонобод бошед то навобҳои оянда.